Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. Имрӯз президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олимақомро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Истиқболи гарму самимии президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон аз фурудгоҳи байналмилалӣ то бӯстонсарои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи сокинони меҳмоннавози пойтахт дар хиёбонҳои марказии шаҳри Душанбе, ки барои истиқбол сабзу гулпӯш ва симои идона дошт, идома ёфт. Гузориши хабарнигорони мо. 10 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд, гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Ба хотири пазироии сазовори меҳмони олимақом сарвари давлати дӯсту ҳамсояи Ӯзбекистон майдони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо аксҳои сарони давлатҳо, шиорҳо ва парчамҳои давлатии Тоҷикистону Ӯзбекистон идона ороста шуд. Ҳамчунин шумораи зиёди ҷавонону наврасони кишвар бо гулу парчамҳои ду кишвари дӯст ва бо шиорҳои тараннумгари дӯстии халқҳо меҳмони олиқадрро пазироӣ намуданд. Зимни мулоқоти хосае, ки байни сарони давлатҳо дар фурудгоҳ сурат гирифт, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба Тоҷикистон самимона хайрамақдам гуфтанд. Изҳори боварӣ карда шуд, ки натиҷаҳои сафари расмӣ барои таҳкиму тавсияи ҳамкорӣ, муносибатҳои дӯстӣ ва робитаҳои шарикии стратегии кишварҳо мусоидат хоҳад кард. Истиқболи гарму самимии меҳмони олимақом, Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон аз фурудгоҳи байналмилалӣ то бӯстонсарои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи сокинони меҳмоннавози пойтахт дар хиёбонҳои марказии шаҳри Душанбе, ки барои истиқбол сабзу гулпӯш ва симои идона дошт, идома ёфт. Бояд гуфт, ки мардуми шарафманди тоҷик бо анъанаҳои неки меҳмоннавозӣ дар олам шӯҳрати хоса доранд. Ҳамин аст, ки ин навбат низ сарвари кишвари дӯсту ҳамсояи Ӯзбекистонро бо шиорҳо, парчамҳои ду давлат бо шукӯҳи хоса истиқбол гирифтанд. Истиқболи расмии президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар майдони Қасри Миллат баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро самимона истиқбол гирифта, ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. Маросими истиқболи расмии президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар майдони Қасри Миллат, ки ба хотири пазироии меҳмони олиқадр идона оро ёфта буд, баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро самимона истиқбол гирифта, ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. Ҷаноби олӣ, президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон, батальони қаровули фахрӣ ба муносибати ташрифи расмии шумо ба сарзамини Ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. Командири батальони қаровули фахрӣ подполковник Ҳофиззода. Салом. Председатель Маджлиси Намояндагон, премьер-министр, руководитель исполнительного аппарата президента, замминистра иностранных дел, помощник президента по вопросам зарубежных связей, министр обороны, министр внутренних дел, председатель Государственного комитета национальной безопасности, председатель Хатлонской области и посол Таджикистана в Узбекистане. Салам алейкум. Советник президента. Министр обороны, министр МВД, министр энергетики, министр транспорта, министр сельского хозяйства. Его знакомить не буду. Он очень верный такой. Пас аз анҷоми маросими истиқболи расмии меҳмони олимақом, баррасии масъалаҳои рушду густариши муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии Тоҷикистону Узбекистон дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев оғоз ёфт. Уважаемый Шавкат Миромонович, искренне приветствую вас в Таджикистане. Узбекистан наш стратегический партнер и надежный сосед. Отрадно, что таджикско-узбекские отношения сегодня динамично развиваются во всех сферах сотрудничества. По нарастающей развиваются торгово-экономические связи, укрепляются связи культурно-гуманитарной области. Особо хотел бы отметить координацию и тесное взаимодействие наших стран по борьбе по вопросам региональной безопасности. С учетом ситуации в Афганистане, это вопрос номер один для наших стран и партнеров по региону. Уважаемый Шавкат Миромонович, готов с вами сегодня обсудить состояние и перспективы наших отношений, а также международные и региональные вопросы. Еще раз добро пожаловать, с большим уважением передаю вам слово. Пожалуйста. Уважаемый Имомали Шарифович, во-первых, я хочу искренне вас поблагодарить за с первой минуты нашего пребывания на земле Таджикистана такой традиционный, теплый, дружеский прием. Потому что вот это очень много говорит, и я думаю, вы правильно сказали, что за последнее время наши отношения совместных всех наших принятых решений воплощаются в жизнь. Я с 2019 года, вот, приехав, вижу, что в Душанбе очень много изменилось. Очень много строек. Это говорит, что экономика Таджикистана тоже развивается под вашим мудрым руководством. Конечно, если мы говорим все, что за последние годы более двух руководителей, очень много изменилось. Пользуясь случаем, я хочу вас поздравить. Этот год знаменательный год, год 30-летия независимости Таджикистана. От имени народа Узбекистана, от себя лично поздравляю с этим знаменательным событием. Если говорить о двухсторонних отношениях, цифры говорят сами по себе. За 3 года у нас товарооборот, если в 2017-2018 году товарооборот был 70 миллионов, сегодня по итогу, в год пандемии, тяжелый год, у нас впервые товарооборот 500 миллионов долларов. Это говорит о многом. Многие, вот в последнее время мы очень серьезно готовились к этому визиту. Вы знаете, что очень успешно проведен форум регионов. На форуме регионов подписаны конкретные проекты, контракты около 700 миллионов долларов. Перспективные проекты, мы никогда над этими не работали, это перспективные проекты в энергетике, в металлургии. Это тоже говорит о том, что у нас очень серьезные намерения. Как вы уже отметили, что очень тесно работают правоохранительные органы. Конечно, ситуация в Афганистане нас с вами очень беспокоит. Я думаю, мы об этом будем разговаривать, но сообща мы многим можем сделать. Если говорить о культурно-гуманитарных отношениях, очень много, вот, успешно впервые проведены дни кино в Таджикистане. Они успешно проведены, и они договорились, что это и будут, это не, будут постоянно, это уже 2 года один раз будут проводить. Теперь уже они готовятся в Узбекистане. Писатели, научные деятели. Самое главное, скоро будут встречаться даже молодежь. В Ферганской долине будет молодежь Таджикистана и Узбекистана будут встречаться. Это говорит о том, что то, что мы с вами за последние годы воли двух президентов сделали, сблизили вот нашу историческую близость, она воплотилась в реалии, и люди это ощущают. Так что этот визит, я считаю, с двух сторон была серьезная подготовка к этой, мы очень серьезно готовились, и у нас насыщенная программа. И есть хороший повод с вами обменяться в двухсторонних наших отношениях. Все аспекты мы пройдем, региональные проблемы, проблемы Афганистана, конечно, и международные площадки мы будем повестку дня рассматривать. Это сотрудничество в Организации Объединенных Наций, Шанхайской организации сотрудничества. 20-летний юбилейный будет в этом году проводиться в Таджикистане. Я желаю успешного проведения. И у нас на самом деле, я надеюсь, что вот мы сейчас будем разговаривать и в расширенном составе, сегодня будет концерт дружбы между нашими народами, концерт дружбы. И визит будет историческим, и итоги этого визита послужат укреплению наших связей. Я еще раз вам благодарен. Пас аз мулоқоти хосаи сарони давлатҳо, баррасии муносибатҳои дуҷонибаву бисёрҷониба бо иштироки ҳайатҳои васеи Тоҷикистону Узбекистон идома ёфт. Уважаемый Шавкат Миромонович, дорогие узбекские друзья, прежде всего хотел бы сердечно поприветствовать вас в Таджикистане. Мы придаем большое значение вашему официальному визиту. Только что в узком составе мы рассмотрели актуальные вопросы двусторонних отношений, определили конкретные ориентиры для предстоящей работы. Наша страна дорожит достигнутым уровнем взаимодействия с братским Узбекистаном. Для отношений двух стран характерна устойчивая динамика развития сотрудничества в политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной областях, а также в сфере безопасности. Мы показали истинно братский пример взаимодействия в период пандемии коронавируса, что стало показателем высоких принципов отношений дружбы, добрососедства и взаимной поддержки. Пользуясь возможностью, хотел бы выразить нашу искреннюю признательность вам, уважаемый Шавкат Миромонович, а также правительству Узбекистана за оказанную в прошлом году помощь в виде медицинских препаратов и оборудования, а также мобильного госпиталя. Таджикистан и Узбекистан успешно сотрудничают на международных площадках, прежде всего в рамках ООН, СНГ, ШОС, МФЦА и других организаций. В период до вашего официального визита реализована обширная программа совместных мероприятий, которая охватила широкий круг участников. Вчера в Хатлонской области успешно прошел межрегиональный инвестиционный форум. Следует отметить, что общая сумма пакета проектов, торгово-экономических документов и межправительственных соглашений, которые подписаны и будут приниматься в рамках нынешнего визита на высшем уровне, составляет свыше 1 миллиарда долларов. Правительства двух стран хорошо поработали по насыщению содержательной части сегодняшнего визита. К подписанию готов солидный пакет двусторонних документов. Мы будем и далее прилагать необходимые усилия для развития всего комплекса таджикско-узбекских отношений. Особо отмечу, что благодаря нашей с вами, уважаемый Шавкат Миромонович, твердой политической воле, а также совместным усилиям сторон, межгосударственные отношения двух стран успешно развиваются во всех аспектах. В этом контексте особо хотел бы отметить большую личную заслугу уважаемого Шавката Миромоновича Мирзиёева. Убежден, что результаты сегодняшних переговоров станут новым фактором дальнейшего углубления отношений стратегического партнерства двух стран. Знаменательно, что ваш визит, дорогой Шавкат Миромонович, проходит период, когда народы Таджикистана и Узбекистана повсеместно готовятся к празднованию 30-й годовщины государственной независимости наших стран. Пользуясь возможностью, хотел бы поздравить вас и весь братский народ Узбекистана с этой важной юбилейной датой новейшей истории вашей страны. Большим удовольствием передаю вам слово, уважаемый Шавкат Миромонович. Пожалуйста. Уважаемый Имомали Шарипович, члены делегации. Прежде всего, позвольте еще раз выразить искреннюю признательность вам, Имомали Шарипович, и всем нашим таджикским друзьям за традиционно радушный прием, оказанный нашей делегации. Как вы только что отметили, что в своем выступлении наши братские страны являются ближайшими соседями, надежными, проверенными самой жизни друзьями и стратегическими партнерами. Благодаря нашей твердой политической воле узбекско-таджикские отношения достигли беспрецедентного высокого уровня. За последние годы нам удалось решить все вопросы и снять все проблемы, которые на протяжении многих лет, мягко говоря, сдерживали наше совместное сотрудничество. Кроме того, мы первыми протянули друг другу руку помощи, как вы все отметили, в период пандемии. На самом деле мы вместе провели колоссальную работу, которая уже вошла в летопись наших взаимоотношений. Разы выросли показатели товарооборота и кооперации. В сложных условиях 2020 года объем торговли, по нашим данным, превысил 500 миллионов долларов. Создано 200 новых совместных предприятий. Среди них первое высокотехнологическое производство современной бытовой техники в Душанбе. В преддверии нашего саммита успешно проведены заседания межправительственной комиссии на уровне премьер-министров. Первый форум регионов и деловой совет, научная конференция, дни кино и другие важные мероприятия. К визиту подготовлен солидный пакет соглашений и твердых контрактов на общую сумму, как вы уже отметили, более 1 миллиарда долларов. Это большой результат, как вы сказали, правительство хорошо поработали. И я думаю, если мы в этом направлении будем двигаться, будем наращивать, результаты будут еще лучше. В ходе переговоров в узком формате мы с уважаемым Имомали Шариповичем детально рассмотрели вопросы формирования перспективной повестки дня и выработки новых точек роста полномасштабного партнерства. Табодули таҷриба, омӯзиши дастовардҳои соҳавӣ ва асос ба густариши бештари равобити тарафайн. Дар доираи муносибатҳои устувори дипломатӣ, ки бар асоси риштаҳои бародарӣ, дӯстӣ ва эҳтироми арзишҳои фарҳангиву мардумии ду халқ устувор гардиданд, ояндаи равобит байни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дорои дурнамои нек ва дастовардҳои беназир арзёбӣ мешаванд. Созишномаҳои мутақобилаи ду кишвар ва тавофуқоти нави ҳамкориву иртиботи устувори дӯстӣ ва бародарӣ, ки бо рӯҳияи баланди сиёсии роҳбарони ду давлати ба ҳам дӯст Тоҷикистону Ӯзбекистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба даст омаданд, натиҷаҳои назаррас ба бор меоранд. Воқеияти рушди муносибатҳои дуҷонибаро байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки аз рӯи марҳилаи густариш ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд, Фахриддини Муҳаммад Юсуф шарҳ медиҳад. Фазои ҳусни тафоҳум, ҳамраҳӣ ва мавқеъгирии созанда, хоса муносиботи судманди Ҷумҳурии Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки аз рафоқати байни ҳам ва эҳсоси баланди дӯстӣ бармеояд, то рафт ба сатҳи сифатан нав мерасад. Ёдовар мешавем, ки муносибатҳои дипломатӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон 22 октябри соли 1992 барқарор шуданд. Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назардошти мавқеи ҷуғрофӣ ва геосиёсии дурнамои рушди иқтисодӣ, инчунин пайвандҳои чандин асраи муштарак ва робитаҳои таърихии мардумони ду кишвари ҳамсоя ба тавсия ва таҳкими бештари ҳамкории мутақобилан судманд бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дорад. Тамосҳои сиёсӣ дар сатҳҳои олӣ ва баланд мунтазам сурат мегиранд. Президентҳои ду кишвар борҳо ба кишварҳои ҳамдигар сафарҳои расмӣ ва корӣ анҷом доданд. Таҳаввулоти дар соли 2018 дар муносибатҳои ду кишвар рух дода, ҳамкориҳои Тоҷикистону Ӯзбекистонро ба сатҳи сифатан нав баровард. 9-10 марти соли 2018 нахустин сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт, ки дар ҷараёни он тақрибан тамоми паҳлӯҳои муносибатҳои дуҷониба матраҳ гардида, дурнамои нави муносибатҳои ҳамкорӣ муайян шуданд. Дар ин замина барои рафту омади шаҳрвандон ба кишварҳои ҳамдигар низоми раводид содда гардонида шуда, сафарҳои мутақобилаи шаҳрвандони ду кишвар ба муддати то 30 рӯз бе раводид амалӣ мегардад. Робитаҳои нақлиётӣ ва коммуникатсионии дуҷониба, аз ҷумла дар қитъаи роҳи оҳани Ғалаба Амузанг фаъол шуда, масъалаҳои соҳаҳои амният ва мудофиа, ҳамкориҳои фарҳангию гуманитарӣ, инчунин истифодаи муштараки захираҳои обӣ энергетикӣ ва таҳкими робитаҳои байниминтақавӣ ба дастовардҳои нави равобити дуҷониба расиданд. 17-18 августи соли 2018 сафари давлатии ҷавобии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон тавофуқоти қаблан ҳосилшударо устуворта намуд. Дар рафти сафари мазкур созишномаҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расид, ки он дурнамои муносибатҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистонро ба сатҳи сифатан нав баровард. Дар чаҳорчӯби ду сафари таърихӣ, сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон 9-10 марти соли 2018 ва сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон 16-17 августи соли 2018 53 санади дуҷониба ба тасвиб расидааст. Шарики стратегии ду кишвар ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳоро фаро мегирад. Аз соҳаҳои стратегӣ сар карда дар масъалаи амният ва мубориза бар зидди мушкилоти минтақавӣ то ба масъалаҳои хоҷагӣ, масъалаҳои кишоварзӣ, масъалаи фарҳанг, масъалаи илм. Инҳо ҳар кадоме самтҳо ва хусусиятҳои худро доранд. Заминаи қарордодиву ҳуқуқии ду кишвар имрӯз қариб 170 созишнома ва шартномаҳоро дар бар мегирад, ки дар сатҳи байнидавлатӣ, байниҳукуматӣ ва байниидоравӣ амал мекунанд. Муносибатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон сол аз сол дар ҳоли рушд қарор доранд ва ҳоло мо метавонем гӯем, ки муносибатҳо дар сатҳи баландтарин қарор доранд. Миёни ду кишвар созишномаи ҳамкориҳои стратегӣ ба имзо расонида шудааст, ки ин гувоҳии онро медиҳад, ки муносибатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар сатҳи ниҳоят баланд қарор доранд. Гардиши савдои хориҷӣ миёни ду кишвар дар соли 2020 334 миллион долларро ташкил намуд, ки ин нишондиҳанда дар 5 соли охир ниҳоят рушд карда истодааст. Мо имконият дорем дар солҳои наздик гардиши савдои хориҷиро то 1 миллиард доллар расонем ва кӯшиш намоем, ки зиёдшавии гардиши савдои хориҷӣ на танҳо аз ҳисоби воридот аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳамзамон аз ҳисоби содирот ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон ташкил карда шавад, яъне дар гардиши савдои хориҷии мо тавозун нигоҳ дошта шавад. Густариши ҳамкориҳои дуҷонибаи тиҷоративу иқтисодӣ самти авлавиятноки муносибатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон дониста мешавад. Бо дар назардошти ин ҳаҷми гардиши тиҷорати хориҷӣ байни Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар соли 2020 беш аз 300 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дод. Бояд қайд кард, ки ҳаҷми тиҷорати дуҷониба нисбат ба соли 2015 беш аз 30 маротиба афзун гардидааст. Сарони давлатҳо вазифа гузоштанд, ки гардиши мол байни ду кишвар аввал ба 500 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва дар ояндаи наздик ба бештар аз 1 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расонда шавад. Масъалаҳои ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ, сармоягузорӣ, нақлиётӣ ва дигар соҳаҳо, инчунин масъалаҳои фарҳангию гуманитарӣ дар чорчӯби комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки соли 2002 таъсис ёфтааст, баррасӣ мешаванд. Дар ин самт аз соли 2002 инҷониб 8 ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардидааст, ки охирин ҷаласаи он 15 майи соли 2021 дар Тошканд сурат гирифта буд. Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба густариши муносибатҳои фарҳангию гуманитарӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунанд. Дар доираи ин моҳи ноябри соли 2019 дар шаҳрҳои Душанбе, Турсунзода ва Данғара рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуданд. Дар ин робита омодагӣ ба рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар соли 2021 муҳим арзёбӣ мешавад. Дар шароити муосир ҳамкориҳои дуҷониба миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат боз ҳам густариш ёфта, бахши адабиёт, илм, фарҳанг ва ҳунар байни Тоҷикистону Ӯзбекистон дастовардҳои нав ба навро дорост. Иртиботи деринаи дӯстӣ байни ду мардуми ба ҳам бародар, ки ба умқи таърих меравад, аз лиҳози ҳамрангӣ, ҳамраҳӣ ва якдилӣ пояҳои устувор доранд. Ҳар ду кишвар аъзоёни фаъоли созмонҳои яъне глобалии ҷаҳонӣ ва байналхалқӣ ва минтақавӣ мебошанд. Намунаи возеҳи ин гуфтаҳо пеш аз ҳама як силсила ҳамоишҳои сарварони давлатҳои созмонҳои байналхалқӣ аз Созмони ҳамкории Шанхай, пешниҳодҳои навро дар бобати тавсияи ҳамгироии иқтисодӣ байни кишварҳои Осиёи Марказӣ ва кишварҳои ҳамҷавор пешниҳод карда буданд, ки боиси боло рафтани боварӣ, эътимод ва иттифоқ ёки шарикии стратегии ҳар ду кишвар мегардад. Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар арсаи байналмилалӣ низ дар доираи аъзогии фаъол дар Созмони Милали Муттаҳид, Созмони Амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони ҳамкории Шанхай ва дигар ташкилоту созмонҳо ҳамкории муваффақ доранд ва мавқеи устувори худро мунтазам ҳамоҳанг менамоянд. Тоҷикистон омода аст минбаъд низ муносибатҳои дуҷонибаро бо Ӯзбекистон дар роҳияи эътимоди мутақобила ва шарикии стратегӣ таҳким бахшад. Инак дар заминаи сафари расмии Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо даъвати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегардад, густариши бештари шарикӣ бо эътимод байни ду кишвари бародар такони тоза хоҳад гирифт. Бинандагони гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор. Хайр, саломату сарбаланд бошед.